фаъолиятҳои вазорати тандурустӣ ки баррасӣ мешавад берун карда шуд. Фаъолияте ки ино мегӯем ки серу ҷоду вале табибои мардумӣ ё халқӣ ки шумо инҷо чанд он табибоне ки рухсати вазорати тандурустӣ доранд иҷозатнома ва ё ба ин кор аллакай мо аз ва ё баёнот гирифтем ки ва ё ба ин кор сар намезанем. чӣ миқдор аст чӣ теъдод табибои мардумӣ ҳастанд дар Тоҷикистон ки шумо сабти ном кардед? аллакай дар давоми 2 соли охир теъдодашон аз 33 ба 145 расид ва бо беғайр аз ин бо 290 нафар дорем ки аз кормандои тиб ва тиби халқӣ чизе гузаштанд. мо хадамот бо раёсатҳои худ дар вилоятҳо бо ҳамкорӣ бо марказҳои кӯмаки тиббӣ ва санитарӣ дарёфт кардем ки дар қаламрави ҷумҳурӣ зиёда аз 1000 гӯё ба ном гӯё табибони халқӣ фаъолият доранд. аз онҳо кадоме ки иҷозатнома вазорати тандурустӣ надорад ва берун аз ваколатҳои худо биромаданд мо рӯйхат кардем ва ин рӯйхатҳо ба вазорати дохилӣ чиз кардем маълумот додем.